ҳар як нафар зебоназару зебоинтихоб ва зебопараст аст. аммо барои зебоиро зеботар дидан мутахассисон кӯмак мекунанд. салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи назарӣ ва зиндагӣ аст. имрӯз дар барнома бо коршиноси нодири соҳаи мӯд Фархунда Файзуллоева ҳамсӯҳбат гардида аз тобиши дунёи рангҳо бархӯрдор мешавем. ассалому алайкум муаллимаи азиз. ассалому алайкум Фахринисо ҷон. хуш омадед ба Хуҷанди Бостонӣ. хеле хурсандем ки таклифи моро пазируфтед. мо аллакай ба тамошобинон гуфтем ки имрӯз зебоиро аз назари зебо мебинем. хеле хурсандам ки ба шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ман имрӯз сафар дорам ва ба барномаи шумо иштирок мекунам. саломат бошед. марҳамат. Фархунда Файзуллоева, стилист, мутахассис оид ба интихоби ранг, равоншиноси тарҳу нигор, ҳоло меҳмони шаҳри Хуҷанд ҳастанд. суҳбати мо дар атрофи интихоби дурусти ранг ва таъсири он ба рӯҳу равони инсон сурат мегирад. муаллимаи азиз, умуман ранг ба зиндагии инсон чӣ таъсир мерасонад? ранг ба зиндагии инсон таъсири хеле муҳим дорад. тренингҳое ки ман мегузаронам аз ранг сар мекунам ҳамеша, барои он ки ранг ин як чизест ки ба чашми мо як фоида ва ё зарари худро мерасонад. биёед як лаҳза тасаввур кунем ки замини мо ранги сиёҳ дорад, дарахтон ранги кабуд доранд ва осмони мо ранги сурх дорад. чӣ гуна ба чашми мо ин таъсир мерасонад ба фикри шумо? чашмо ба фикрам монда мешаванд. чашмо монда мешаванд. албатта, барои ҳамин беҳтарин рассом, беҳтарин тарроҳ ин офаридгор аст ва ӯ ба мо ин гуна рангҳоро дар табиат аллакай худаш нишон додааст ки мана бинед ҳозир мо дар гирду атрофи ранги сабз нишастаем. чӣ гуна оромӣ ба дили мо мебахшад, чӣ гуна таъсироти хеле хуб дорад. барои ҳамин вақте ки рангро мо интихоб мекунем дар либос, дар дизайни хона, бояд ҳамеша бо хиратмандӣ ин корро кунем. оё дуруст аст ки ранги либосро мувофиқи сину сол интихоб намоем? рангҳо ба сину сол ҳеҷ таъсирот надорад. ин ҳамааш як анъанаи осиёи марказӣ аст, барои он ки вақте ки зан камтар сину солаш ба пиронсолагӣ наздик мешавад, мегӯянд ки ранги сурх напӯшед, ранги ягон хел рангҳое ки ҷалб кунанда аст ба ин рангҳо либос нодуруст аст пӯшидан. ман ба ин фикр розӣ нестам, барои он ки ҳар як инсон цветотип мегӯянд, рангҳои худашро дорад, он рангҳое ки ба ӯ аз табиатан мезебад, зебанда ҳастанд ва ҳамун рангҳоро бояд ҳар як инсон интихоб кунад. муаллимаи азиз, ҳастанд ақидаҳое ки умуман ранг ба инсон таъсир мерасонад, яъне ки ба сину соли инсон илова медиҳад ё ин ки баръакс ҷавонтар нишон медиҳад? ин ҳаст дар вақте ки мо он рангҳое ки ба мо зебанда нест интихоб мекунем, ин рангҳо метавонанд ба мо сину соли зиёдӣ диҳанд ё ин ки он рангҳое ки зебанда аст, онҳо моро ёштар, зеботар менамоянд. барои ҳамин боз як бор мегӯям ки вақте ки мо рангро интихоб менамоем, бояд бо хиратмандӣ ин корро кунем. яъне ки масалан сину соли калонсолтар, масалан
бошанд, агар ба худ як монда гузошта мезебад намезебад дида баъд масалан интихоб кунед? албатта дар тамоми ҷаҳон ин чиз дар Осиёи Миёна ҳозир ривоҷ ёфта истодааст. Дар Европа, Россия, дар дигар давлатҳо имиҷмейкерҳо ҳастанд. Он нафарҳое ки ба одамон рангҳое ки ба онҳо мезебад ҳамин гуна консултатсиё мегузаронанд. Ва ҳар як инсон агар як бор рангҳое ки ба ӯ зебанда аст фаҳмад, баъд дигар хато намекунад. Вай новобаста аз сину сол аст. Як маротиба яъне ки кифоя аст ки ранги худро дар ҳамин ҳаёти худ интихоб намоем. Як маротиба як маротиба агар ҳамон ки мебахшед аз сину сол бо рангҳоро низ иваз намоем. рангҳо дар он маврид метавонанд иваз шаванд. Он рангҳое ки ба шумо масалан пештар мезебиданд, ҳоло онҳо он қадар ба шумо зебанда нестанд. Вақте ки мо ранги мӯи саррамонро алиш мекунем, масалан дигар ранг мекунанд мӯи сарро, ё ин ки қошҳоро ҳастанд бисёр. Дар ман Россия зиндагӣ карда будем, дар он ҷо бисёр духтарон мехоҳанд қошоншонро сиёҳ кунанд, чашмошон ба линзаҳои ҳарранга мепӯшанд, мӯйҳояшонро сиёҳ мекунанд. Агар ба цветотипи онҳо нигоҳ кунем, аввалан дараҷа ба онҳо дигар рангҳо мезебанд. Ва ҳозир акнун рангҳои онҳо дигар мешавад. Барои ҳамин фақат дар ҳамин маврид метавонад цветотип, масалан рангҳое ки ба шумо мезебад, алиш шавад. Дар дигар мавридҳо не. Як маротиба агар шумо гузаронед ҳамин, фаҳмед он рангҳое ки ба шумо мезебад, дар он маврид танқисӣ намекашед дар интихоби рангҳо. Дар як ранг боз намондану дар ҳар маврид ҳар гуна ранг либос пӯшидан низ то куҷо дуруст аст? ҳастанд оилаҳое ки аз хурдӣ мегӯянд ки ранги сиёҳ напӯш, дар кор не. Лекин ҳастанд инсонҳои шахсҳои нафароне ки ранги сиёҳро хеле дӯст медоранд. Ҳар як ранг психологияи худашро дорад. Мо аз рӯи феъламон як вақто, аз рӯи ҳиссиётамон рангро интихоб мекунем. Масалан дар гардероби ҳар як зан рангҳои гуногун ҳастанд. Лекин ман буд бо занҳое кор карда будам ки бисёртар дар либосҳои онҳо аз рангҳои сиёҳ иборат буданд. Ва вақте ки мо психология, ман ҳам аз тарафи психологияам бо занҳо кор мекунам, равониа, онҳо дар дилашон як чиз доранд, мехоҳанд аз ҷаҳон маҳкам шаванд. Намехоҳанд ки бисёртар моро бинанд. Ё занҳое ки масалан камтар фарбеҳ мешаванд, онҳо бо ранги сиёҳ мехоҳанд маҳкам кунанд ҷойҳое ки масалан намехоҳанд ки одамон бинанд. Ин чиз нодуруст аст. Барои ин ки ранги сиёҳ метавонад баръакс ба одам ҳам сину солашро зиёд кунад, ҳам ба вазни изофагиро нишон диҳад. Барои ҳамин вақте ки мо рангро интихоб мекунем дар либос, бояд боз як бор мегӯям, бояд донем рангҳое ки ба мо мезебад. Ин чизро ба шумо мутахассис мегӯяд. Вақте ки мо касал мешавем, бемор мешавем, мо ба назди духтур меравем. Ва духтур танҳо метавонад ба мо гӯяд ки мо чӣ беморӣ дорем, чӣ гуна доруҳо лозим ҳастанд. Ва ҳамин гуна имидж психологҳо, имидж равоншиносон мегӯянд, стилист, онҳо метавонанд ба шумо яъне ки диагнози дуруст монанд ва гӯянд ки аз ташхис гузаред. Як бор аз ташхис мегузаред ва мефаҳмед ки кадом рангҳо ба шумо зебанда аст, кадом рангҳоро умуман истифода бурдан лозим нест. Он рангҳое ки ба мо дар назди рӯямон мезебад, бояд ҳамонро пӯшем. Он рангҳое ки дар паст масалан мепӯшем, онҳо он қадар зарурият надорад.
ҳастанд одамоне ки ранги дӯстдошта доранд ва мегӯянд ки навин рангро ман дӯст медорам ва ман ҳамин рангҳоро интихоб мекунам. Одамоне ҳастанд ки аз рӯи ҳиссиёт масалан рангро интихоб мекунанд. Дар як мавриди зиндагӣ ва ҳаёт метавонад ба онҳо ранги кабуд маъқул бошад, каме солҳо мегузаранд, онҳо метавонанд ба ранги дигар гузаранд. Ин ҳам аз ҳолати равонӣ, аз ҳолати ҳамин ҳиссиёт, аз ҳолати зиндагию ҳаёте ки онҳо дар ҳамин лаҳзаҳо гузашта истодаанд, аз ҳамин чизҳо ҳам вобаста аст. муаллимаи азиз, ба мавзӯъ наздик хеле суҳбат намудем. ҳоло барои тамошобинон биёед камтар маълумот аз зиндагиномаи шумо мегӯем. раҳмат ба саволи додагиятон Фахринисоҷон. Ман худамро зани хеле хушбахт ҳисоб мекунам. Ман зодаи шаҳри Душанбе ҳастам. Падарам аз Самарқанд ба Душанбе омада, дар ҳамон ҷо хонда, модарамро дӯст дошта. онҳо якҷоя ҳамхона шудагианд. Модарам авлодашон аз Хуҷанди Бостонӣ ҳастанд ва ман якум фарзанд дар оила, як духтару 4 бародари хеле меҳрубону зебо дорам. Худо ба шукр. Ман модари 5 фарзанд ва набирадор ҳастам. Шукрона мекунам ки чунин ҳунарҳо аз ҷониби Худованди меҳрубон ба ман дода шудааст. Фархунда Файзуллоева соли 1994 донишкадаи забонҳоро хатм намуда, беш аз 10 сол ҳамчун омӯзгори фанни забони русӣ фаъолият бурдааст. шуғли дӯстдоштааш пазандагӣ буда, замони духтараконро омӯзонидааст. Сину сол рафтан гирифт, фарзандо калон шуданд. Бо мурури замон ман дар дил фикр мекардам ки ба худам савол медодам, Фархунда, ту боз як чизе мехоҳӣ, ин чиз чӣ бошад? Ман дар кофтукоп, дар ҷустуҷӯй будам ва дар як тренинги равонӣ ин чизро ба ман кушода шуд ва ман мехостам ба ҳайси стилист, имиджмейкер равам хонам, маълумот гирам ва ин корро ман кардам ва хеле хурсанд ҳастам. ҳозира касби ман ҳамин аст ва ба ман ин як ҳаловат, хурсандӣ меорад вақте ки ман занҳоро мебинам, ба онҳо либосҳои шинам ва зебо интихоб мекунам. зани ҳунарманд соли 2018 клуби занҳо бо ном «Драгоценная жемчужина», яъне марвориди қиматбаҳоро ташкил намуд. бо бонувон вақти вохӯрӣ дар мавзӯъҳои гуногун, аз ҷумла оилаву оиладорӣ суҳбатҳо гузаронида маслиҳатҳо медиҳад. аз ҳаёти гузаштаву ҳозираи худ нақл карда, бонувонро барои доштани муҳаббати самимӣ нисбати худ ва атрофиён талқин мекунад. ҳамчунин ба иштирокчиён барои дурусту мувофиқ интихоб намудани рангҳои либос ва куллан тағйир додани намуди зоҳириашон кӯмак менамояд. консултатсияҳое ки мегузаронам, мебинам ки чӣ гуна ин як таҷрибаи хеле хуб аст барои ман ва ҳаёту зиндагии онҳо дигаргун мешавад. чанд сол аст шумо бо ҳамин кор сару кор доред, машғулед? 4 сол шуд. 4 сол шуд ки ман дар Москва дар академияи Time4 Image хондам. баъд аз он боз онлайн ба курсҳо хондам ва хонда истодам, барои он ки вақте ки ман ба фэшн индустрия дохил шудам, фаҳмидам ки ин як мавзӯи хеле чуқур аст. Фархунда Файзуллоева аз муҳимияти рангҳо ҳангоми интихоб ва таъсири онҳо ба ҳаёти инсон таъкид мекунад. Аммо дар интихоби ранг бисёр раҳкум мезанем. Дар зиёд маврид имконияти истифода аз маслиҳати чунин мана мутахассисонро надорем. тавсияи шумо дар интихоби рангҳо? ҳастанд одамоне ки эҳсосоти стил, яъне ки онҳо худашон табиатан ин чизро доранд.
вале бисёри одамон аз таҷрибаи ман онҳо намедонанд кадом рангро интихоб кунанд, кадом рангро бо кадом ранг якҷоя карда омехта кунанд, пӯшанд. Ва тавсияи ман он аст ки чӣ гуна мо гуфтем, шумо вақте ки бемор мешавед ба назди духтур меравед, вақте ки ҳиссиётатон бад аст ба назди равоншиносон меравед ва дар ин маврид ҳам ба назди имиҷ психолог, яъне ки ба стилистон, ба имиҷ мейкероне ки ҳамин чизро ба шумо метавонанд тавсия диҳанд, гуфта диҳанд. Вақте ки шумо намедонед чӣ кор кунед ва масалан шароит нест ба он ҷо рафтан ё муроҷиат имконият надорем, метавонем ҳар гуна рангҳоро дар интернет кобем ки цветотипи мо чӣ гуна аст. ин камтар зиёдтар вақтро мегирад, лекин мумкин хеле ки мо забон меомӯзем, метавонед намин гуна рангҳое ки ба шумо зебанда аст интихоб кунед. дар бораи мувофиқати рангҳо камтар маълумот медодед? Кадом ранг бо кадом ранг мувофиқат доранд, ин чизро худи табиат ба мо нишон додааст. Агар мо гирем гулҳоро, масалан гулро, вақте ки мо раҳгум мезанем ва намедонем кадом рангҳоро дар дизайни хона ё либос истифода барем, табиат ба мо инро хеле хуб ошкор карда нишон медиҳад. Мисол мегирем ҳамин гулҳои зебое ки дар назди мо ҳозир истодааст. Дар ин ҷо се ранг, ранги сурх, ранги қаҳваранг ва ранги зангор ҳаст. Ва мисол чӣ гуна метавонем ҳамин се рангро истифода бурда мо як образи хеле зеборо истифода барем. Куртаи сурх, пояфзоли қаҳваранг ва ҷавоҳироти зангор, ин чиз хеле зебо мешавад. Ё ин ки дигар мисол метавонем ягон дар болоямон зангор ягон либос пӯшем, дар юбка ё брюки қаҳваранг пӯшем, пояфзол ва сумкаи сурх гирем. Боз як чизро гуфтанӣ ҳастам ки на ба ҳама одамон ранги сурх мезебад. Ранги сурх аз пушти сар карда то бардоя ҳаста. Мо бояд рангҳое ки ба мо зебанда ҳаст донем ва ҳамон рангро интихоб кунем. Ташаккури зиёд муаллимаи азиз. Беҳуда намегӯянд, шунидан кай бувад монанди дидан. Ин ҳама маълумотҳоро ки аз шумо гирифтем мехоҳем дар намуди намуна бинем. маълумотҳои хеле муфид оид ба мутобиқати рангҳо шунидем. барои бо чашмони худ дидан ва дарк намудан равона гардидем ба мағозаи фурӯши матоъҳои гуногун Паритекс. Паритекс мағозаест ки фурӯши матоъҳои рангоранг, ғайриоддӣ ва хосаро ба роҳ мондааст. Дар фасли зимистон ва тирамоҳ мо ҳаракат мекунем ки рангҳои пастар ва рангҳои ториктарро интихоб намоем, барои он ки ҳаво хунук аст, борон, барф аст ва ҳаракат мекунем ки либосҳои мо камтар чиркин шавад.
ҳам дар зимистон, ҳам дар тобистон мо метавонем тамоми рангҳоро истифода барем. Лекин бисёри одамон дар зимистон рангҳои қаҳваранг, сиёҳ, кабудро истифода мебаранд. Гарчанде ҳозир дар матоъҳо мо мебинем ки тамоми рангҳо ҳаст. Мо метавонем дар зимистон ҳам зард, ҳам сурх, ҳам сафед матоъҳоро, равшан матоъҳо хеле бисёр шудааст. Мо метавонем инҳоро истифода барем ва барои инро хиратмандона истифода бурдан мо бояд боз цветотип ва рангҳое ки ба мо мезебад ҳамин чизро донем. умуман бигӯед ки чанд ранг дар як либос бояд ҷой дошта бошад? Дар як либос мо метавонем аз 1 то 4 рангро истифода барем. Бо як ранг метавонад либос ҳам зебо шавад, бо 4 ранг ҳам метавонад либос зебо шавад, лекин бисёриҳо 2 рангро истифода мебаранд ё 3 рангро, умуман мумкин 1 рангро. Ва ҳоло ман мехоҳам дар намунаи ванамин матоъҳо ба шумо нишон диҳам кадом рангро бо кадом ранг истифода бурда метавонем. Чӣ хеле ки мо дар аввали барнома гуфта будем, аз табиат мо баҳра мебарем. Масалан, агар ки мо хоҳем ранги зардро истифода барем, зард, гули зард, биёед тасаввур кунем ки гул зард аст ва гули зардро мо бо кадом рангҳо метавонем истифода барем. гули зард чӣ дорад? Тана дорад, барг дорад, тана дорад ва барг дорад. Ва баргаш ранги сабз аст. Ранги сабз аз ранги сабз фарқ мекунад. Масалан, ҳаст ранги равшан, равшани сабз, ҳаст рангҳои торики сабз. Ва агар мо ин рангро, зардро дар байни инҳо монем, мебинем ки кадом ранги аз ҳаминҳо ба зард бисёртар мувофиқат мекунад. Инаш мувофиқат мекунад, барое ки температура, яъне ки инҳо як хел мувофиқат дорад. Метавонем ранги зардро дар солҳои охир бисёртар ранги зардро бо ранги бунафш истифода мебаранд ва ин ҳам як хеле зебо мешавад ва бояд инам бо цветотип вобаста аст. Мана ин гуна агар кунем хеле зебо мешавад. Биёед бо ранги сурх истифода мебарем ва мехостам ки мо дар модели мо марҳамат кунед ба инҷо. Биёед як чизро нишон диҳем. Номи шумо чист? Дилбархон имрӯз дар танаашон як либоси шинами зебои сурх доранд ва ранги сурх ҳарорат дорад. Дар тани ин кас бо ҳарорати гарм, яъне ки тёплый цветотип мегӯянд, ин кас либос пӯшидаанд. Лекин ман ҳамчун стилист ба ин кас тавсия медиҳам ки ин кас либоси сурхро бо ҳарорати хунук пӯшанд, барои он ки ҳарорати хунуки ранги сурх ба ин кас хеле ва хеле зебо мешавад. Барои ҳамин дар ин ҷо мо мебинем ки ин ранг, мана инаш ранги сурх ҳарораташ гарм аст, тёплый мегӯянд, мана инаш хунук аст, ранги ҳарораташ хунук аст ва мебинем ки бештар ба ин кас ин рангҳо мезебад. Ва боз метавонем бинем ки ва ин кас ранги зард оё мезебад ё не. Биёед мана мебинем ҳамроҳ якҷоя. Ина бинед ранги зард. Ин ранги зард хеле ранги диққатҷалбкунанда аст. Мо дорем боз як ранги зебои зард, мана инаш ҳаст. Мана боз мебинем кани ҳарду ин рангҳо, инаш ҳарорати хунук дорад, инаш ҳарорати гарм дорад. Ва мебинем ки ҳарорати гарм он қадар ҳам зебанда нест, ҳарорати хунук бештар аст, лекин аз байни рангҳое ки мо дорем, чанд гуна рангҳо, ман ба ин кас ранги фуксия
фуксия ва рангҳои хеле диққатҷалбкунандаро ба ин кас тавсия медиҳам. Бинед чӣ гуна ин ранг зебидааст. Ҳана ина масалан дар ин ранг мебинем. Лекин бештар ин ранг мезебад. Бештар ин ранг он рангҳое ки ҳарорати хунук дорад ба шумо хеле зебанда мебошад. муаллимаи азиз, кадоме аз ин матоъҳое ки нақшу нигор доранд аз мӯд намеравад? Дар тӯли солҳо нақшу нигоре ки дар матоъҳо ҳастанд онҳо аз мӯд намераванд. ин яке аз онҳо мо медонем ки принти нахӯтак горошек мегӯянд. ин ҳеҷ вақт аз мӯд намеравад. фақат як чизро бояд занҳо донанд ки ба ҳар зан ҳар гуна нахӯтак нақшу нигораш мезебад. мана ин матоъҳое ки ҳамин қаламфурчаро дорад, инҳо ҳам аз мӯд намераванд. Инҳо ҳам метавонанд дар ҳар гуна ранг, дар ҳар гуна нақшу нигор бошанд. Инҳо ҳам аз мӯд намераванд. Инаш калонтараш, инаш нақши калонтар, инаш нақши майдатар. На танҳо дар ин ранг метавонад ранги сурх бошад, кабуд бошад. Солҳои охир дар мӯд дар нақшу нигор гулҳои майда, милфлёр мегӯянд. Анамин чиз ҳам хела ба занҳо мезебад ва ба яке ин гулҳои миёна, ин гулҳои майда ҳастанд. Боз бо гулҳои калон доранд матоъҳо. Барои интихоби матоъҳо бояд ҳар як зан донад ки кадом нақшу нигор ба шумо мезебад ва ҳамон нақшу нигорро гирифта аз онҳо куртаҳои зебо ва шинаам дӯзонед. Боз дар мӯд шанел мегӯянд ин матоъҳоро. Инҳо ҳам дар мӯд ҳастанд. Аз инҳо метавонед жакетҳо, метавонанд костюмҳо дӯзонанд. ҳар гуна рангҳояш бинед. Ба ҳама цветотипҳо дар ин ҷо мумкин аст матоъҳоро интихоб кардан. Плащовка мегӯянд, мана инро эко-кожа. Инҳо ҳам солҳои охир дар мӯд ҳастанд. Аз инҳо метавонед чизҳои зимистона ва тирамоҳӣ, хеле либосҳои зебо ва шинаам дӯзондан мумкин аст. то андозае аз мувофиқати рангҳо огоҳ шудем, аммо боз мехоҳем то биши рангҳоро дар матоъҳои миллии зебову хеле шинам атласу адрас дониста бошем. аз ин рӯ ба яке аз мағозаҳои номдори шаҳр дунёи атлас омадем. муаллимаи азиз, намуди атласу адрас хеле зиёданд. барои интихоби дуруст мо чиро бояд ба назар гирем? Фахринисоҷон, барои он ки атласро интихоб кунем, мо чӣ хеле ки дар аввали барнома гуфтем, бояд ҳар шахс, ҳар кас бояд цветотип, яъне ки он рангҳое ки ба ӯ мезебад, ҳамон чизро бояд донанд. ё ба мутахассис муроҷиат кардан лозим, ё ба таври таҷриба ин чизро меомӯзем. мо аз рӯи ранги мӯй, ранги қош, ранги чашм, чӣ хеле ки гуфтам, ранги пӯст, аз рӯи ҳамин мефаҳмем. масалан намуд матоъҳо атлас ба ман кадомаш мувофиқ аст? Ба шумо Фахринисоҷон биёед дар ин атласҳое ки зебое ки дар ин ҷо ҳастанд, ба шумо бисёре аз ҳамин атласҳо мезебад. Бисёре аз ҳамин атласҳо барои он ки цветотипи шумо як махсус цветотип ҳаст ва вақте ки шумо ин атласҳоро интихоб мекунед, ба шумо ҳам рангҳои ҷилодор мезебад, ҳам рангҳои он қадар равшани пастелни тана ба забони русӣ мегӯянд, он рангҳое ки пасттар ҳастанд, онҳо ҳам ба шумо хеле мезебад.
ба духтароне ки қошу чашмҳояшон сип сиёҳ, мӯи сиёҳ доранд, абрувони хеле зебо доранд, ба онҳо ман тавсия медодам ки онҳо рангҳои бисёртар ҷилодорро гиранд, рангҳои равшанро интихоб кунанд, барои он ки ин рангҳо ба онҳо хеле шинам ва зебо мешавад. Духтароне ки ва занҳое ки ранги пӯсташон сабзина ҳаст, боз мо ба ранги чашм нигоҳ мекунем. Ҳастанд сабзинаҳое ки мисли Айшвария Рай, он сабзина аст, лекин чашмонаш зангорчатоб аст. Ба ӯ рангҳои на танҳо манамин гуна рангҳои ҷилодор, балки рангҳои пасттар ҳам мезебад. Агар чашмон, қошо ҳама чиз сиёҳранг бошад ва сабзина бошад духтарҳо, ба онҳо зеботар мешавад, агар рангҳои барбир он қадар пастро интихоб накунанд. Барбир ба онҳо ин ба забони русӣ яркий цветотип мегӯянд, ба онҳо бояд рангҳои хела ҷилодорро интихоб кунанд. Барои ҳамин мо бо ранг метавонем қош, чашм, мӯй, ранги пӯсти рӯямонро боз зиёдтар зеботар кунем. Анами ранг табъи инсонро хуш мекунад, он ранге ки мо интихоб мекунем, масалан барои курта, барои як либоса, ҳамин табъи инсонро низ хуш мегардонад? Албатта, аз ранг бисёр чӣ вобаста. Вақте ки худатон, мана ба саволи шумо боз ман як савол медиҳам ки шумо вақте ки саҳар мехезед ва либос интихоб мекунед, шумо аз рӯи чӣ ба чӣ такя мешавед ва либосатонро интихоб мекунед? Агар ҳамон рӯз чӣ нақша дошта бошад? Чӣ нақша? Аз рӯи анамон. Аз рӯи нақша. Кори аллакай дигар либос, масалан дар даруни коргоҳ агар бошем, агар як рӯзи наворгирӣ, як барнома бошад, бо аллакай дигар либос. Ва боз як савол, агар шумо масалан кор намекардед, фақат вақти озод зиёд медоштед, бештар кадом рангро интихоб мекардед дар либос? Номаълумро, ноаёнро. Номаълум ва ноаёнро. Яъне ки рангҳои ҷалбкунанда не. Барои ин ки дар ин вақт, дар ин дам мехоҳед ки оромӣ дошта бошед. Бале. Барои ҳамин вақте ки мо ҳар одам вақте ки либос интихоб мекунад, ҳар саҳар ӯ ба як эҳсосот нигоҳ мекунад ё ба дресс-код, яъне ки агар корманди давлатӣ бошед, шумо наметавонед аз рамкаи он рангҳое ки ба корхонаи шумо тавсия дода шудааст, аз он намебароед ва он рангҳое ки ба ин ҷо аст дар ҳамин корхона, ҳамон рангҳоро интихоб мекунед. Ва он рангҳое ки интихоб мекунед, метавонед температурашро алиш кунед. Масалан, ин агар ранги кабуд бошад, метавонед ҳар гуна рангҳои кабудро истифода баред. Агар зангор бошад, метавонем ҳар гуна рангҳои зангорро истифода барем. Аз ҳамин чиз бисёр чиз вобаста аст ва вақте мешавад ҳамин хел лаҳзаҳое ки одам бегоҳ ягон либосашро тайёр мекунад, ба саҳар мехезед, мегӯяд ки не, ман ин либосамро имрӯз намехоҳам пӯшидан. Ин ҳам аз эҳсосоти, аз табъи инсон, аз равонӣ, ҳолати равонияш хеле ва хеле вобаста аст. Муаллимаи азиз, агар масалан мо мана ин маторо, матои адрасро бо дигар мато омехта карданӣ шавем, бештар ба чӣ аҳамият диҳем? Масалан, мешавад ку мана адрас ва дигар мато дар наздаш, масалан омехта либос. Вақте ки мехоҳед атласро бо дигар матоҳо якҷоя карда ягон либоси шинам ва зебо дӯзонед, ман тавсия медодам ки аз рангҳое ки дар ҳамин атлас ҳаст, аз ҳамон рангҳо истифода баред. Яке аз ҳамин рангҳоро интихоб карда, бо он якҷоя ягон чизи зебо дӯзондан мумкин аст. Ва метавонед атласро бо дигар
принтҳо, яъне бо дигар нақшаҳое ки дар матоъ ҳастанд истифода бурдан мумкин аст, аммо на ҳама чизро. Барои ҳамин вақте ки мо истифода мебарем аз ин атлас, мо метавонем бо гулҳои анор, бо гулҳое ки дар табиати тоҷикистони мо ҳаст, бо ҳамон матоъҳо ҳамроҳ карда, илова карда дӯзонед. Ё бисёр вақт мо мебинем ки атласро бо чакан якҷоя карда боз як либосҳои шинам ва зебо бо нақшаҳои чакан медӯзонанд. ба ин бонуи боистеъдод дар фаъолияти босамар рушди устувор мехоҳем. инчунин ба кулли занҳои тоҷик зиндагии рангин ва тобишҳои навин хоҳонем. муаллимаи азиз, боварӣ дорам ки мана имрӯз то ҳадди имкон мо тавонистем барои тамошобинон маълумот оид ба интихоби ранг дода бошем. аз ташрифи шумо ба шаҳри бостонии хуҷанд ва иштирок дар барнома хеле миннатдорем, сипосгузорем. хушомадед. обод бошед. Манам хеле хурсанд ҳастам ки ба шаҳри бостонии хуҷанд ташриф овардам, дар барномаи шумо иштирок кардам. ба шумо баракатҳои беҳтаринро хоҳонам. ташаккури бепоён. бори дигар хушомадед. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гардид. бигзор дунёи ботиниву ҳамзоҳириятон аз нури рангҳои олами хушбахтӣ равшан бошад. хоҳони он ҳастем ки назари ҳар як шахс ба зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.